салом занҳо ва хоҳарони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед, тансиҳат ҳастед. Дар навори имрӯза мехостам оиди бемории бавосир, агар бо забони дигар озод карда гӯем, геморрой ба шумо каме маълумот диҳам. бавосир ё ин ки геморрой ин бемории қисми поёни рӯдаи рост мебошад. Дар ин ҳолат васеъшавии ҳамон рагҳо дида мешавад, яъне варикозное расширение вен прямой кишки дида мешавад ва илтиҳоб, воспалительный процесс дар он ҷо дида мешавад. геморрой метавонад ки ҳам музмин, ҳам шадид шавад, яъне ҳам острый ва хронический шавад. Инчунин геморрой метавонад ки дарунӣ ва берунӣ бошад. геморрой ҳам дар занҳо ва ҳам дар мардҳо дида мешавад. чӣ сабаб мешавад ки дар шахс геморрой пайдо мешавад? Сабабҳояш хело бисёр мебошад. Якум сабаби геморрой ин тарзи ҳаёти носолимӣ, яъне сидячий образ жизни. Шахсон бисёртар шиштагӣ ҳастанд, камҳаракат ҳастанд, бо варзиш машғул намешаванд ва хӯрокҳое истеъмол мекунанд ки дамиши рӯдаҳо, қабзиятро яъне запорро ба вуҷуд меорад. ҳамин чизҳо метавонанд ки сабаби геморрой шаванд, чунки ҳангоми шахс камҳаракат аст, бисёр мешинад, гардиши хун низ вайрон мешавад, суст мешавад гардиши хуни инсон. аз сабабе ки гардиши хун суст мешавад, варикозное расширение вен, ҳамон варидҳое ки дар рӯдаи рост ҳастанд, васеъ мешаванд. ҳангоме ки шахс қабзият дорад, яъне запор дорад ва ба ҳоҷатхона рафтан душвор мешавад. ҳангоме ки ба ҳоҷатхона рафт зури зиёд мезанад, нагрузка мебиёяд ба рӯдаи рост. аз ҳамин сабаб низ метавонад ки ҳамон варидҳо васеъ шавад, яъне сабаби геморрой шавад. сабаби дигар ин корҳои вазбинӣ кардан ва вазбинӣ бардоштан. вақте ки шахс корҳои вазбинӣ мекунад ва вазбинӣ мебардорад, метавонад ки сабаби бавосир яъне геморрой шавад. инчунин метавонад ки сабаби варикозное расширенияи пояҳо низ шавад. инчунин илтиҳоби узвҳои коси хурд, яъне воспалительный процесс органов малого таза, фарбеҳӣ, истеъмоли аз ҳад зиёди хӯрокҳои тезӣ, шӯрӣ, равғанӣ ва аз ҳад зиёд клизма кардан метавонад ки сабаби геморрой шавад. дар занҳо бошад бисёртар сабаби геморрой ин ҳомиладорӣ шуда метавонад. дар вақти ҳомиладорӣ, вақте ки тифл дар батни зан калон мешавад, метавонад ки дигар узвҳоро зер кунад. аз ҳамин сабаб нагрузка ҳам ба системаи дилу рагҳо ва ҳам ба дигар узвҳо мешавад ва метавонад ки сабаби васеъ шудани варидҳо ва геморрой шавад. нишонаҳои бемории геморрой чӣ гуна аст? вақте ки шахс гирифтори геморрой аст, дар марҳилаҳои аввал метавонад дида шавад хориш, сӯзиш дар мақъад, яъне дар задни проход. бо мурури васеъ шудан ва зиёд шудани ҳамон гиряҳои геморроидалӣ метавонад ки дард ҳангоми ахлот кардан дида шавад, сӯзиш, хориш дида шавад. метавонад ки беҳолӣ, бемадорӣ дида шавад, аз сабабе ки дар шахс дар баъзе ҳолатҳо камхунӣ, анемия дида мешавад. ҳангоми тоза кардан метавонад ки хун дида шавад. дар ахлот низ мешавад ки баъзан ҳолатҳо хун дида мешавад. агар ки геморроидальни узли ҳамон геморройҳо аз ҳад зиёд калон бошанд, метавонад ки аз мақъад, яъне аз задни проход берун бароянд, яъне выпадение геморроидальных узлов дида мешавад. вақте ки шумо ба мутахассис муроҷиат кардед ва агар геморрои шумо берунӣ бошад, мутахассис метавонад ки бо як дидан, палпатсия кардан муайян кунад ки дар кадом ҳолат ҳаст геморрои шумо. агар геморрой дарунӣ бошад, ба шумо тавсияҳо дода мешавад, масалан аз ташхисҳои ректоскопия гузаштан ё ин ки колоноскопия гузаштан. яъне ин ташхисҳои махсусе мебошад ки бо тавассути махсус аппаратҳо рӯдаи рости шуморо аз дарун мебинанд ва ҳамон геморрое ки дар шумо ҳаст дарунӣ мебинанд ки дар кадом ҳолат аст. пешгирии бемории геморрой чӣ гуна аст? яъне чӣ кор кардан дар кор ки бемории геморрой пайдо нашавад? дар аввал бояд шахс тарзи ҳаёти солим барад, бисёртар ҳаракат кунад, ба варзиши сабук машғул шавад. агар сидячий образ жизни дошта бошад, масалан дар 40 дақиқае ки шиштагӣ аст, бояд хезад 10 дақиқа ҳаракат кунад, то ки гардиши хуни худро беҳтар кунад. бояд хӯрокҳое истеъмол кунад ки дар таркибашон бисёртар клетчатка дошта бошад, чунки клетчатка кори рӯдаҳоро беҳтар мекунад. сабзавот бисёртар истеъмол кунад ва обро бисёртар нӯшад. дар як рӯз тақрибан 2-2.5 литр бояд шахс об нӯшад. табобати геморрой бошад чӣ гуна аст? табобати геморрой ин вобаста аз марҳилаҳояш мебошад, яъне вобаста аз стадияҳояш мебошад. агар геморрои шумо дар стадияи аввал бошад, дар марҳилаи аввал бошад, ба шумо тавсия дода мешавад баъзе намуд свечаҳои зидди илтиҳобӣ, яъне противовоспалительный, майз ва свечаҳое ки гардиши хунро беҳтар мекунанд ва девораҳои рагҳои хунгардро мустаҳкам мекунанд. инчунин свечаҳое ки дардро кам мекунанд тавсия дода мешавад. ба онҳо дохил мешавад гемор, релиф, проктолиз ва дигару дигар дору ва свечаҳо.
агар мазь ва свечаҳо ба шумо фоида накард, ба шумо тавсия дода мешавад дигар роҳҳои табобат. Ба дигар роҳҳои табобат ҷиҳо дохил мешаванд. Якум ин инфракрасная фотокоагуляция. Ин чӣ гуна роҳи табобат аст? Бо роҳи инфракрасная фотокоагуляция ҳамон геморроидальные узлӣ, яъне гиреҳҳои геморроидалие ки дар шумо ҳаст, бо роҳи нурҳои махсус ҳамонҳоро месӯзонанд. Чунин методи табобат танҳо дар марҳилаҳои якум ва дуюми геморрой тавсия дода мешавад ва безарар аст, хеле фоиданок аст. Бартарии ин роҳи табобат дар он аст ки баъди 3-5 рӯзи чунин метод организми шумо пурра барқарор мешавад ва ягон хел нишонаҳо дар шумо намемонад. Дуюм метод ин склеротерапия. Ин чӣ гуна метод аст? Бо роҳи склеротерапия дар ҳамон геморроидальни гиреҳҳои шумо маҳлули химиявии махсус склерозан мерезанд, ё ин ки ворид мекунанд ки ҳамон ҳамаи гиреҳҳои геморроидалиро месӯзонад ва нест мекунад. Ин ҳам хеле методи хуб аст ва шахс метавонад дар муддати якчанд рӯз пурра барқарор шавад. Сеюм метод ин легирование латексними кольцами. Ин чӣ гуна метод аст? Бо роҳи таҷҳизоти махсус ба рудаи рости шумо даромада, ҳамон гиреҳҳои геморроидалии шуморо мебанданд бо риштаҳои махсус. Ва вақте ки дар гиреҳҳои геморроидалӣ гардиши хун қатъ мешавад, баъд аз якчанд рӯз метавонад ки ҳамон гиреҳҳо худашон афтанд. ин се методи дар боло зикршуда танҳо дар марҳилаҳои якум дуюми геморрой тавсия дода мешавад. Агар геморрой дар марҳилаҳои сеюм ва чорум бошад, яъне аз ҳад зиёд калон бошад, тавсия дода мешавад ҷарроҳӣ бо роҳи геморроидектомия, яъне ҳамон варидҳои васеъшуда ё ин ки гиреҳҳои геморроидалиро пурра бурида мепартоянд. Барои ҳамин ман дар бисёр наворҳои худ тавсия медиҳам ки тарзи ҳаёти солимро барои худ пеша намоед, чунки агар шахс тарзи ҳаёти солимро барои худ пешбинӣ кунад, метавонад ки аз бисёр бемориҳо худро эмин нигоҳ дорад. Дӯстони азиз, агар навори имрӯзаи мо ба шумо писанд омада бошад, фикрҳои худро дар комментариҳо баён созед. Инчунин шахсоне менависанд ки ман дағалона карда, воҳима карда гап мезанам ва бояд тарзи гапзаниро аз дигарон ёд гиранд, метавонанд ки фикрҳои худро дар комментария нависанд ва удалид накунанд, то ки дигарон низ комментарияи дӯсти азизи моро дида баҳодиҳӣ кунанд. Саломат бошед.